Дар остонаи таҷлили Иди Қурбон дар Тоҷикистон аз намозгузорони масҷиди марказии пойтахт даъват шуд, ба ҳангоми оростани дастурхони идона сарфаҷӯӣ кунанд. Домулло Саидакбар, муовини раиси Шӯрои уламои Маркази исломии Тоҷикистон, хост, ба исрофкорию харҷи беҳуда роҳ надиҳанд. Иди Қурбон дар Тоҷикистон рӯзи якшанбе, 5 октябр таҷлил мешавад ва аз ҳоло мардум омодагӣ мебинанд, ки идро бо даъвати меҳмонҳо ва ҳам идгардаки суннатӣ барпо кунанд. Ҳамкорони мо дар остонаи ид ба бозори Шоҳ Мансур рафта, бо нарху навои имрӯза шинос шуданд. Зарангез, салом, нархҳо чӣ гунаанд? Хуб, хиромон, ҳамин ҳоло мо аз бозори Шоҳмансур берун шудем. Тавре мебинед, имрӯз бозор хеле серодам аст. Мардум барои оростани дастурхони идонаи худ омодагӣ мебинанд ва аксари харидорон мегӯянд, дар имсол дар арафаи Иди Қурбон фурӯшандаҳо каме баинсофтар шуданд ва нархҳо ҳам чандон боло нарафтааст. Барои мисол, имрӯз дар ин бозор як кило гӯшт аз 33 то 36 сомонӣ арзиш дорад, дар ҳоле ки дар моҳи Рамазон як килои гӯшт то 40-45 сомонӣ нарх дошт. Ва вале, албатта, аксар харидорон мегӯянд, ин нарх бо ин ҳама ба фарқ аз як ҳафтаи қабл каме боло рафтааст. Барои мисол, имрӯз як кило шафтолу аз 18 то 20 сомонӣ арзиш дорад, дар ҳоле ки як ҳафта пештар нархи ҳамин шафтолу 13 сомонӣ буд. Зарангез, барои ҳадияи идгардаки кӯдакон чӣ мехаранд? Ва инро ҳам бояд қайд кард, ки имрӯз бештар аз ҳама бозори ширинӣ ва албатта бозори сақичу пуфак хеле гарм аст, чун маълум аст, ки ин тӯҳфаҳои идонаи кӯдакон аст ва дар Иди Қурбон ғолибан мардуми тоҷик ба кӯдакон сақичу пуфак ва ин чанд соли ахир тухмҳои рангоранг ҳам тӯҳфа мекунанд. Ташаккур. Зарангези Наврӯзшоҳ аз Душанбе суҳбат мекард.